махсус барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хел хизмат мебаранд ё ин ки не? Бале, патент метиҳанд дар ҳолате ки агар дар ҳамин се иборатро дастгир накунанд барои бепатент гаштан. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен ва видеоро то охирша тамошо кунед. Охирон бор дар масъалаи конкурс гап мезанам ва то пагоҳа охирон рӯзи билетфурӯшиай. Ҳаракат кунед бидроен охири билетҳо мондагиай ҳози билет бихарен. Ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумтона партоен чектона дар инами WhatsApp рӯй кунед. Ҳамагӣ 75 дона приз мондагием дар конкурс. Ҳаракат кунед, ҳози билет бихарен. Рӯзи 8 финалай. Ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. Ваъдаи Русия барои беҳбудии шароити муҳоҷирони ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хеле ки медонем, тӯли 10-15 рӯзи охир дар Федератсияи Русия бениҳоят рейдҳои вазнин кардесиянд, махсус барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия махсус дар ин лиҳоз ваъда дод. Дар пасманзари сафари расмии вазири умурии хориҷии Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон, Москав аз аввалиятҳои ҳамкорӣ бо Душанбе дар бахши муҳоҷират қайд намуд. این نکته را وزارت امور خارجه روسیه با نشر یک اطلاعات در حاشیه سفر رسمی وزیر سرگئی لاوروف به دوشنبه بیان داشته است و اینچنین قید کردند که ما با همکاری‌های درازمدت و متقابلا سودمند به جمهوری تاجیکستان در ساحه مهاجرت اهمیت اولین درجه خواهیم داد. تاکید شده است که مسکو برای بهبودی شرایط کار و اقامت مهاجران تاجیکستان تدبیراندیشی میکند. سروزیر فدراسیای روسیه قید کرده گفت این در حالی است که همساله از تاجیکستان صدها هزار شهروند برای تأمین روزگارشان عازم روسیه میشوند و مبلغ فرستاده آنها سرچشمه اصلی تأمینات خانواده به حساب می رود. از این لحاظ قید نمودند که باید امنیت مهاجران در آنجا نظارت کرده شود. برادران عزیز، این بود یک خبر نو و مهم با معلوماتی همه شما رسانیدیم. بعد سفر کردن سروزیر فدراسیای روسیه به جمهوری تاجیکستان، این اخبارات پیشنهادی همه شهروندان شد. اکنون به قسم خواندن کامنتاری ها میگذاریم. داروهای طبیعی از شرکت شفافرما برای شما. اینچنین داروها برای زیاد کردن ریش و موی سر. اینچنین داروها برای نست کردن پروستاتیت و زیاد کردن قوه مرد. داروها برای نست کردن سنگ و نمک گرده. با رقم‌های روی اکران در تماس باشید. اینچنین نفرهایی که میخواهند حجامه به پول کنند، شما هم مراجعت کنید. будущий депутат нависонда. Салом, акай Сорбон, ман двойной гражданинам. Мара дар Тоҷикистон хизмат мебарам, ба ғайр аз як шаҳодатнома дигар чӣ надорам. Паспорти тоҷикӣ надорам. Илтимос ҷавоб де, пешакӣ раҳмат. Бародарои азиз, ма дар ҳолати двойной гражданин будам. Чӣ хел хизмат мебаранд ё ин ки не? Дина видео кардагим дар канал ҳамаша гуфтагим. Бидроин ҳамун видеоро тамошо кунед. Хоҳиш мекунам, ҳамаша мефаҳмед. Қосимов нависонда. Салом алейкум, ман патент дорам. Тоҷикистон дар аввал баъд аз як моҳ Россия биём. Мешавад ё ки ба 3 моҳ мумкин аст. дар ҳолате ки патентите сурок дошта боша ва предоплата кардагӣ бошӣ, дар ин ҳолат мумкин ҳаст мешавад. Раупов нависонда. Салом алейкум, ака ман дар Россия ҳастам. 19 солаем, як додар дорам, падару модар дорам. Агар хона ба номи ман бошад, мара хизмат мебаранд. бале, хона ба номи ту будан ягон рол бозӣ намекунад барои тура аз хизмат озод кардан. Зарипов нависонда. Ассалому алейкум, ман двойной гражданин ҳастам ва ба як хона временӣ регистратсия кардам. Ба ман побиска роӣ мекунанд барои хизмат ё не? Ҷавоб медодед. Ака ташаккур. Агар временӣ регистратсия дошта бошед, дар ҳолате ки двойной гражданство дошта бошед, ба номи шумо побиска равон намекунанд дар Россия. Мирзоев Сунат нависонда. Ака ман Тоҷикистон омадам работа кардагӣ будам. 6 моҳ истодам бе патент, фақат регистратсия карда будам. баъди 6 моҳ бо ду бори дигар граница рафтам, частни када даромадагиам. Сеюм бор бурам граница работа када биём, патент метиҳанд Москвада. бале, патент метиҳанд дар ҳолате ки агар дар ҳамин се иборатро дастгир накунанд барои бепатент гаштан, чунки худат медонӣ ҳозир рейдои вазнин рафтисай. Алиев Мақсуд нависонда. Салом, акай Сорбон, ҳамин тағйирот дар хизмати ҳарбӣ шида мегам. Дар бораи синну сол ягон тағйирот шида боша, акай? Илтимос ҷавоб диҳад. Не, ҳозиражда шидагӣ нестед. Ҳозиражда ба маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаҳо пешниҳод шидагиянд. Аввалан баррасӣ карда мешаванд ва баъд аниқ мешавад ки чӣ тағйиротҳо ворид мешавад. ҳозир чӣ ворид шидагӣ нест. Саидов нависонда. Ака як савол ҳамада интересния, илтимос ҷавоб де.
ма граница пересекат кардам, дар мигратсионкам работа навиштам. Неги патент накардам, мувофиқи қонуни Россия мара дар раҳ биқапанд ба либосҳои тоза. Бугун сум наёфтам патент кунам, мара чӣ хел ҷарима интизор ай? Тра ҷарима интизор нест ай. Тра ҳам ҷарима ва ҳам депортатсия интизор ай. Чунки дар ҳолате шумо мигратсиони картара работа ба қайд мегирен, уҳдадор ҳастен ки бояд патент кунед. А дар ҳолате ки мисол ту сум наёфтӣ ё барои 2 моҳа 3 моҳа Федератсияи Русия рафтӣ, ту бояд мегӯянд ки дар мигратсиони картат гостӣ мекардӣ. Баха нависонда: салом ака, агар 2 кӯдак дошта бошӣ хизмат мебаранд. Нафарҳое ки 2 кӯдак доранд аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. Рустамҷон нависонда: агар дар Россия зан гирӣ, зан гражданини Тоҷикистон бошад, 17 сола бошад, зан кардан мумкин аст ё ин ки гражданини Москва бошад, ЗАГС кардан мумкин аст? бародарои азиз, мутобиқи қонунгузорӣ синни соли акди никоҳ аз 18 солагӣ муқаррар шудагиай, вале дар ҳолатҳое ҳастае ки 1 сол пеш бо тариқи ҳалномаи суд иҷозат метиҳанд. Ҳусейнбоев нависонда: падарам худо хоҳад моҳи сентябр шаҳрвандии Русия мегиранд, баъд ма бепатент гардам мешавад. Шаҳрвандира падарат мегирам, мақсад бародари азиз, ти худат намегирӣ. Алексей нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҳамин депортатсия кардагиай. ҳамин гӯй мешавад, ҳаминро мегуфтем. Дар ҳолате ки авф шава агар дар Федератсияи Русия, бале депортот шуда мешаванд. Тошматов нависонда: ака чанд бора менависам, ҷавоб наметӣ. мо 2 писарем ва модаромон дигаре. ман худмат сардори хоҷагӣ карда метавонам. Агар аз 1 модар 2 писар набошен, 1 писар ба ҳисоб мерена, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешен ягонтаи шумо. Алик нависондаи: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган то 29 сола расидаи. ростай ҳамигап даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. ман гуфтаистам ки оиди синни солаш ягон тағйиротҳо ворид шидагӣ нестай. бародаро тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.